салом ба ҳамаи тамошобинон. саломи бегоҳи рӯзӣ. Ман пеши Нилуфар ҳастам. берун имрӯзам ҳаво гирифтагӣ. шабам хел борон зада буд ки то саҳар саатоям хел 10 қариб гӯем борони хушрӯ зада. ҳама хел ҳавои тозаи хушрӯ. анама хела нас, лекин ҳаво умуман хунук не. ман ҳозир мо имрӯз бозор рафтани будем. саҳари борон задиста буд. барои очам гуфтанд ки не иҷо намерем имрӯз. фақат агар ҳаво нақс шавад агар баъд бозор мерем. ама хела зудтар рафтаистам ака. мо бромадем бобоша интизор. ҳозир 10 минут пас мебиён. аммо инҷода мешинем. рафтем овои скамейка дашинем. Да. дастат кати нарасам ача ҷуна. Наҳа. Наҳа, аккуратно. имрӯз ҳам хел телефона кисамда гирифта омадам. ҳам хел неудобно гӯем. фақат сумка кати меомадам. имрӯз гуфтам ҳечи намебарам ки манам як телефон тамом кисамда гирифта омадам. пастана хавотире ки ҳозир телефон меғалтад. ҳозир телефон меғалтад. Да, дастат кати нарасид. диди об чиркин. рафтем. беҳад имрӯз ҳаво гарм. ман имрӯз ҳеҷ кор накардам. фақат хонада шиштем. ам хел тамбал шудаем гӯем. фақат кору бори хона катию уборка кардам. баъдам хел хонада шиштам. ҳеҷ ҷо намерем. фақат хонада. чокади бо ис биё. нарас иси биё. курткаш чиркин шуд. курткаш тар шуд. об дарасид. накади кани фарёд ки боя бурдига. девочка гу. Девочка. Дан твою прогулка. Пригулка бози кадистад. Скакалка кати бози кадистад. Да. Мебройтиям берун. Меритиям берун. Мери пешаваю. Мери пешаваю. вай хунук мехӯрдаен касал мешудаен. касал нашавед. хай фуро агар ебад реза пушун бо касал нашавед. да ҳама каса мерем берин да. деда картошка пухтастем. ой картошка тез сиқ шавад. вай жвачка даҳанша бинам. картошка. хуб ман шир пухтам. имрӯз 2 литр зиёдтар шир додак ширфурӯшак. барои ҳамин камтараша ҷуруқот мекунем. ондагиш барои субҳона каша паша пухтандам. имрӯз берун аҷоиб буд. ҳавои шабо бисёр борон боридак. берун ҳамин хел ҳавои тозаи хушрӯ ки мо имрӯз бозор рафтанӣ. лекин ҳозир не камтар бадтар. саатои 11:30 барои ки дадам шон саати 11:30 кор меран. аммо папути мебаранд гӯем. коляска катимо барои ҳамин сиёҳуша мебарем. барои харид кардан дар кор барои Нилуфар ягон куртачаи хушрӯчаш харом гуфтам. барои ки куртача надорад. бо ҳоли ба наздики 8 март мешад. 21 мешад. барои ҳамин гуфтам хубтараш ягон куртача гирам шад. мепӯшад хушрӯ. бо ҳам хурсанд мешад. надорад ягон куртача гӯем. дораду хай тобистонаҳо хел фатачаҳои фасон хеле чизо надорад гӯем. ана ҳамин хел
берунам хел ҳавои тозаи хушрӯ. Ман тирезаи кушода мондам ки то ки ҳавои тоза бисёртар дурод очам шуд ки ҳаво хунук тирезаи пуш гуфтам қа хунук не. Турба бинен тамошобинони гиромӣ чӣ қадр калон. Ман дида аллакай нимташа майда кардам, нимта буд. Ҳозир иниша майда мекунам. Ман турба майда кардам. Ин турби калониш бинен камтар пук будай. Ҳеҷ кор намекунам, оқа бисёр неку. Ва боз ман лимон меандозам. Аниқтараш оби лимон. Беҳад бамаза мешавад оби лимон кати. Манам хел нав мебинам лимон каси бошад агар. Ана ман бо ҳамон лимона майда карда хел майда реза карда зарбнашта андохтам. Ва боз ками дигар намак бошидам, бисёр не камтарак бошидам. Тамом. Нависен бо шумо чӣ хел тайёр мекунен ҳамин турба, чӣ хел нағз мебинен, чӣ меандозен, бо чӣ тайёр мекунен. Нависен. Ман боз аз тёрка мегзаронам. Ягон кабутию, манавай пиёз кати омехта мекунам, бисёр бамаза мешавад. Ҳозир саросема будам, барои ҳамиам хел майда кардаму оби лимон пошидам. Дида макарон. Кайон вақте ки масалан гӯшт набошад хонада, ман ҳама вақт макарон тайёр мекунам, барои он ки беҳад бамаза мешавад. Ҳанами хел. Аз самон бозор мо аллакай омадем. Як галачи гирифтем барои Нилуфар гӯем, бисёртар чиз харидем. Чӣ хеле ки гуфтам барои дени ражданиш харидам ва я дар шкаф бурда мондам, нишон надодам. Хай рӯзи дени ражданиш мешавад, ҳатман бо нишон медиҳам ки чӣ харидага ҳастем. Ва бо барои сиёвуш ман хел попочаҳо харидем. Ин попочаҳо чӣ хел гӯям сабука ки хеле вай нағзака гӯям, барои масалан кӯча мебуроид носки кати набурорамша гуфта ҳам хел мепӯшонемша, раҳ намегардад ҳам гӯем, ҳам хел даруни коляскада нағза. Ман хел хушрӯча. Ва ман ин туфличаҳоя Нилуфарда харидем. Рости гап ман хел камтар спортивни гӯям, ҳам хел гирифтум барое ки то ки мана брюк катиам пӯшад, на танҳо куртача кати, балки брюк ягон лосиначаҳо кати пӯшад гуфта барои ҳамин хелаша харидам. Ранги такаш ранги кроссовки бар ин гӯем. Ҳанами хел бо дигар чизаша бо нишон медиҳам ҳатман. Рӯзи ҳамаша бурда шкафта хушрӯ карда мондам, то ки рӯзи дени ражданиш шавад, баъд хонашда ҳамаша шарик карда, ҳамаша хушрӯ карда мемонем, баъд мепӯшад насиб иншоллоҳ. Вай попоша бинен чӣ хел красиво будияно. Вай ана ченни пош будая? Ин базер будай. Сиёвуш инҷода шиненам шумо шиненма ҳозир мебиём. Хуб, тамошобинони гиромӣ, бахшиш ки овози манам хел гирифтагӣ. Ман ҳамин охири влогда хостам ба шумо нишон диҳам мон чизое ки бозори самон бозор мо харидем барои Нилуфар. Ана ҳамин куртачаи гирифтем. Ман аллакай дина пӯшондам шуд, беҳад хушрӯ пӯшид, хурсандӣ кардак ва бо аз сабабе ки ин мана хел осинош калтача. Ва баъд ман айболош хел жемпирча гирифтам. Жемпирчаш низ бениҳоят хел мулоими хушрӯ нағзака, ҳам он қадар тунуки бад нестай. Ва боз барои хона якта пижама гирифтагӣ будам ва якта буд. Баъд якта дига доштак, рости гап ваяш чӣ хел гӯям хел футболкаш алоҳида, лосинаш алоҳида, ҳама хел буда, ҳам безепшдагӣ будад. Асос гӯям баъд ман якта гирифта будамша ва бо ҳозир бо якта дига гирифтамша ки то ки алоҳида алиш карда пӯшад гӯям нашад. Ҳама хел хушрӯча. Рости гап ман вай пижамаш ай подземкаи сомон гирифта будам, 30 сомонда арзон, лекин атуш бозора хела мо чарх задем, очам кати ба ҳазур ҷое ки ҳама хел либосҳои оптом мефурӯшад, ҳамунҷода бо дона байниз мефурӯхтиянд, ба ҳамунҷа рафтем. Рости гап да подземка ино 40 сомон, 45 сомон ҳастанд. Мо онҷода 35 сомонӣ гирифтем. Ин изорчаш беҳад хушрӯча ки мулоим, материалаш бениҳоят нағз. Ва мана хеле вай футболкаҳо, охи майкаҳо, айтаги вай пӯшидан
خیلی گرفتم بهت ملایم این نازنین ماتریالش این 10 سومون این یک دونش با من گفتم که ارزان ترش نیست گفتم که 5 سومونش هسته من دیدم و بهت ماتریالش بزی بودم خوش دختگی نبود هر جوش رشته هاش نمایان بودک بعد گفتم که نه همینش چین منده اینش خوش رو حق گفتم با دو تا این فوتبولکا گرفتم شم همین مایکا آخی تا که علیش کده پشدم و باز من خیلی تورسیکچه ها گرفتم شم حاضر من خیلی تورسیکچه های سکنجه نمیگیرم برای نیلوفر به فکر من اینو نقصتر هستن خوبتر هستن برای اون که یوبکچه و یوکچی میپوشد نقص گویم برای همین تا اینو باشد 5 سومونی ماتریالش به ملایمی خوش راحت پختگین اینو من 5 سومونی گرفتم اما اینو من تیراما گرفته بودم 8 سومونی بیاد راستی که بینن خیلی بزپشتگی به تپشتگی اون منوی ماتریالش اون قدر ناز نبوده اینوشو میبینیم کنی چه خیلی و بعد نسکچه گرفتم شم من این نسکچه های تنوکه اون قدر غفصنه ستش 10 سومون هنه میخیل و باز من این کالگوتکیچه گرفتم برای همین کرتاچش هنه میخیل این صورتی پیشکچه چه گویم همه خیلی ناز کالگوتکیچشم نازه من خیلی گفتم کالگوتکی های 10 سومونه هست 5 سومونه هست 15 سومونه هست عموما ماتریالش معقول نشدن با همون جای اپتابی جایی که من این پیژامه گرفتم همونجا همین همه خیلی رسیده مولایی میخوش بعد گفتم همین نمیگیرم چانس می باشد که این 25 سومون گفتک اون من گویم 20 سومون دا دودک انا میخوام من از با تاکدمون وای سیاوش آوازش برامد لبای سیاوش من سیاوش خیلی رسمونده برای همین داد زدسته همه جای سیاوش رسوا کده بینیم همه جای سیاوش تیت کده از همه جای جمع کنیم که وارد بند میشم انا امروز هوا بهت شروع من این تورمو آلیش کردم من این بود اینو کنده پرتفتان خوشم مثلا که این بزیبه این نمیشد بعد سامان بزرم این تورا گرفتیم و از دادم شنوار کردن چسبوندن شدن و باز بیرونده 100 برگ شنوندگی هستن معلوم نیست با فکرم نه که شنوندن 4 تا 100 برگی سرخ همه خیلی من این تور نمیدونم این هم خیلی سست گویم انا همین خیلی امروز بیرون هوا خوش رو آفتاب بک اساس آن که شمال نیسته خیلی من از سیوشا گورده بندم خورد من این گلو استودیان تا حال راستی که من دست نکردم شنا من همه وقت فکری آنده که تست که من یگان چوب یگان چی گیرم و همین خیلی راست کردم اونم یکی از تماشا بینان گفتن که این گل راست نمیشدم خیلی میستد نمیدونم من میخوام که خیلی بلند شود دیگه خیلی بلند من ایناش دم چوبچه خریدن در کار تا که راست شود و باز من ایناش دارم پیش سیاوش